Салом алейкум бародаро. Мо имрӯз дар бораи филми «Фақир» суҳбат мекунем. Дар филми «Фақир» беҳтарин комментариҳо, беҳтарин суханҳо нависондем. Ман ҳамаи шумо миннатдорам, ки қаморо дастгирӣ кардастем ва ҳамеша дастгиритон давом додан гирем бародарам. Ва бародарое, ки дар комментария номерошон монда буданд, ки ҳам суҳбат шидан накун. Иншаллоҳ занатон мезанам ва дар «Фақир» дуюмаш бисёр бародарам нависонда буданд, ки кай мешавад, чӣ хел мешавад комментария дар атрои дода буданд бародаро. Просто шумтар нафаҳмидан. Ҳама кас барои ҳамон видео кардастам, ки ман ҳама як бифаҳмам ҳамин чиза. «Фақир» дуюмаш бародаро мешавад, ки таҳти як сол пас барои ки мо дар шаҳри Киҷа сериасия қарор дорем. Дар инҷо филм сёмкунам барои тестем филми «Марги ҷавон». Барои шумо гуфтамем, ки бародаро чӣ хел ки дар филми «Фақир» моро дастгирӣ кард, дар филми «Марги ҷавон» ҳам моро мехоҳед дастгирӣ кунем бо дастгирии шумо. Хай бидонед бародаро дар канали мо подписатсия кунед, Инстаграм дар ссилка описание мондагай. Хай бидонед бародаро моро дастгирӣ кунед ва филмҳои беҳтарин ёди Накшо Артеша як 10-12 филми тарбиявӣ дигар ба наздикӣ мебаронем ва ҳозир дар шаҳри Киҷа сериасия қарор дорем. Барои ҳамин мо наметавонем филми «Фақир» дуюмашро ба навор гирифтам. Барои ҳамин кор камтар дигар хешида бародаро. Бози дигар проектах кор кардем, ак филми «Марги ҷавонро» сёмка кунем. Ин қисм мешавад, якум қисм, дуюм қисм, сеюм қисм. Зависи ихтиёр мекунам бародаро, ки медоем просто просмотр зиёдтар шавад. Филми «Марги ҷавон» дуюмша тезтар мебарам, сестар ва дигартар мешавад. Зависи ихтиёр мекунам бародаро, ки чӣ хел ки дар филми «Фақир» моро дастгирӣ кардем, як бори дигар мегӯем, ки моро дастгирӣ кунем ва ҳамавақт бо мо бошед бародаро, зинда бошед ва суханотонро дар таи комментария нависед. Филм ки хеле бидоем моро дастгирӣ кунед, зинда бошед бародаро. У бародаре ки айтани мо комментария атои медодам, ҳазор раҳмати Аллоҳ бародаро. Иншааллоҳ номеротон мо бо шумо ҳам суҳбат мешавем. Фикрҳошонро просто фикрҳошонро дар таи комментария нависондед. Беҳтарин фикрҳои шумо бародаро мода дар кори боди шумо нав чӣ хеле ки нависондаги киселе махкум нест, ки ҷое ки филме просто бинависед ҳамон чиза. Мо иншааллоҳ дафъи дига исправит мекунем. Бидонед лайк монед, подписатсия кунед ва видеои моро поделитсия кунед, ки то ки дигар бародарон бифаҳманд. Лайк монед, ки дигар бародарон бифаҳманд. Видеоро дар имо, дар Инстаграм, дар чизе ки дорем бародаро бигирем, поделитсия кунед, ки то ки видеои мо ҳам пахш шавад ба дигар бародаро. Амони Аллоҳ бошед бародаро. Иншааллоҳ филмро иззат кунед. Баъди ҳамин видео ман трейлери филми «Марги ҷавонро» мепартом. Хай бо бинед бародаро, фикртон дар таи комментария нависед ва чизе ки ҳасте бо дар таи комментария нависед. Мо ответонро метем. Бо иншоаллоҳ бо видео визифай бо ки комментария нависанда ҳама ответҳои шуморо метем. Иншоаллоҳ дар амони Аллоҳ бошед бародаро. Хай филмро иззат кунед.